Салом алайкум ҳаводорони репи тоҷик, мухлисои батл, мухлисои реп. Як не дусета видео шуд, номи ман навистагӣ буд, бояд ман ответиям. Якумаш аз тарафи Наврӯз Нави Кемсӣ батл хост. Раҳмат барои таъриф, раҳмат барои хуҷанда маърифатнок гуфтагӣ. Ҷавоб не барои ки ман батла пас кардагӣ ва ба фикрам маърифата берун аз батлам нишон дода мешавад. Биёван то меҳмондорӣ мекунам Какнада, дар кадом ноҳия, дар кадом шаҳри вилояти Суғд форат мебарем. Имсол соли сайёҳӣ ку чағ мезанонем. Нашод дуюм видеои Ҷемик. Ту худат гуфтӣ ки соҳиби бас кардагию, если чо бо агар хоҳишаш бошад. Не, лафз якта. Бас, батл, бас. Берун аз батл ягон саволҷавоб, ягон муаммо бошад, адреси манам медонӣ. Биё як бори дига макарон мехӯрем. Хулоси гап, дар паноҳи худо бошедтон. Батл не қатъи ягон кас, ягон сол, тамом. Нуқтаи муҳиммагӣ нашод репҳо албатта реп мешавад, дар пешам мешавад. Саломат бошедтон. То дунё бошад бошед.